саёҳати варзишии мо субҳи барвақт назди театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ оғоз меёбад. шаҳр ҳанӯз дар хоби саҳаргоҳист, вале гурӯҳи мо аллакай барои хатсайри нав, саёҳати варзишӣ ба сӯи патрӯи пуррозу тиллоӣ ки дар миёни кӯҳҳои дараи Қаратоғ нуфтааст омода мебошад. бо баромадани нахустин шуоҳои офтоб нақлиёти мо ба ҳаракат медарояд ва мо аз Душанбе аз шуру ғавғои шаҳр ба самти оромию сардии кӯҳистон роҳ пеш мегирем ва ин роҳ моро тадриҷан аз шаҳр ба самти домонаҳои сабзу зард мебарад. пас аз тай кардани зиёда аз 45 километр мо ба дараи зебоманзари Қаратоғ мерасем, яке аз гӯшаҳои дилфиреби ноҳияи шаҳри нав. инҷо ҳаво тоза ва пур аз таровати кӯҳист. пас аз убури роҳи Мумфарж ва Купрук мо роҳи худро ба самти ҷамоати пуштимиёна идома медиҳем. роҳи Мумфарж оҳиста оҳиста ба роҳи пурсангу хокии кӯҳӣ табдил меёбад ва пас аз чанде ба кӯталӣ баромадан нақлиёти мо дар баландӣ қарор мегирад ва аз ин ҷо саёҳати ҳақиқӣ оғоз меёбад. мо гурӯҳи сайёҳон аз нақлиёт фаромада барои минбаъд пиёдаравӣ омода шудем. роҳбалад Суҳроб ин ҷо дар бораи минтақаи нав ва тарзи гузариши хатсайр маълумот дод. Сегодня буду сопровождать вас в новую локацию. Для меня она тоже. Номи ман Суҳроб аст. Имрӯз ман шуморо ба як макони нави саёҳатӣ мебарам. Барои ман низ ин ҷо нав аст. Ман ин ҷо як маротиба будам ва ҳоло маротибаи дуюм бо шумо меравам ва мумкин аст ки ин дафъа чизҳои нави дигар низ кашф кунем. Роҳ ба макон зиёд нест. То ҷое ки пикник дорем, тақрибан 20-25 дақиқа роҳ меравем. Ман аллакай онро эълон карда будам. Баъд аз он ҷо боз каме дигар ба андозаи 500 метр ба дохили шахҳои бузург ворид мешавем. он ҷо бояд аз рӯи сангҳо боло бароем, яъне он ҷо ресмон ва ба ҳамдигар кӯмак кардан лозим мешавад. манзараҳо он ҷо бениҳоят зебо ва ҳавзҳои чуқур ҳастанд. тобистон ин ҷо ба назар манзараҳои бештар хоҳад дошт. мисли кӯлҳои Аловуддин албатта нест, вале дар ин ҷо метавон шиноварӣ кард. имрӯз албатта ба об ҷаҳидан имконнопазир аст, бинобар ин бояд эҳтиёткор бошем ки ногаҳон ба об наафтем. мебинам баъзеҳо аллакай хунукиро эҳсос мекунанд. пеш аз он ки болои сангҳои дара бароем ва манзараҳоро тамошо кунем, дар поён бояд дарёро убур намоем. касе мехоҳад убур кунад, аз болои сангҳо ҷаҳидан ва ё пойафзолҳоро кашидан лозим аст. агар касе натавонад, мо кӯмак мекунем ва аз об мегузаронем. омода ҳастед? ин ҷо барои омодагӣ, шиносоӣ бо техникаи саёҳати варзишӣ ва саёҳати кӯҳҳо омадем. мо бо худ гӯшти мурғ овардем. чой омода мекунем, сихҳоро барои сихкабоб пухтан ва дигар ашёҳоро гирифтем. намедонам чӣ хел мешавад маззааш. мебинем, бояд хуб шавад. савол доред? гулхан меафрӯзем албатта. хуб, ҳама омода аст? пас меравем ба саёҳат. Там вы можете большой костер сделать. бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи саёҳии варзишӣ аз минтақаи патрӯи нави ноҳияи шаҳри нав пешниҳоди шумо мегардад. дар нашрҳои гузашта мо ба минтақаи патрӯ аллакай саёҳати варзишӣ дошта будем ва инак пешниҳоди шумо менамоем нашри нави барномаро аз мавзеи патрӯи нав. меравем. ҳамин тавр мо ҷониби дараи зебои Ойборик роҳ пеш мегирем. ин навбат барномаи мо ғайриоддӣ хоҳад буд, зеро одатан мо дар барнома ба баландиҳо роҳ мепаймудем. ҳоло бошад пайроҳа моро ба поён, ба қадди дараи Ойборик мебурд. пешорӯи мо дараи ҳамшафати патрӯ аст, маконе ки дар давоми ҳамагӣ 2 сол пас аз ташкили хатсайр миёни сайёҳон номдор гардид. дар ин муддат аллакай садҳо нафар сайёҳ ба ин минтақа омада аз тамошои шахҳои ҷолибу замини сурхранг ва силсилаи шаршараҳои софу зулолаш ҳаловат бурданду боз ҳам моили ба ин ҷо омадан ҳастанд. ва инак пешниҳоди ҳаводорони манзараҳои монанд ба патрӯ хатсайри патрӯи нав аст ки дар дили дараи Ойборик қарор дорад. ин маротибаи аввал аст ки чунин хатсайри варзишӣ дар минтақаи ҳамшафати патрӯ ташкил мегардад. 2 сол қабл ширкати сайёҳии Дургард хатсайри сайёҳии патрӯро ба сайёҳон муаррифӣ карда буд ва акнун ҳамин ширкат боз як хатсайри нави ҷолиби пиёдагардиро пайдо кардааст ки натиҷаи талошу ҷустуҷӯҳои зиёдест. табиати тирамоҳии ин ҷо рангу бӯи хос дорад. гӯё замин ва кӯҳҳо барои гусели гармои тобистон либоси идона пӯшиданд. рангу тобиши зарду сурх ва сабзи тира дар ҳам омехтааст. ҳаво тоза, каме сард ва пур аз накҳати хоки тару хазон аст. мо қадам ба қадам ба соҳили дарёчаи мусаффои Ойборик мерасем. оби софу нилгунаш байни сангҳои хурду бузург ҷорист. аммо роҳ дар ҳамин ҷо поён намеёбад.
мувофиқи хатсайр мо бояд ба тарафи дигари дарёча гузарем. бо як нигоҳ ин кори осон менамояд, вале вақте бо диққат нигоҳ мекунед мушкил ошкор мешавад. сангҳо лағжонаканд ва байни онҳо фосила зиёд аст. ин гуна лаҳзаҳо барои саёҳатҳои варзишӣ оддӣ мебошанд. санҷиши маҳорату нерӯ, устувории ирода ва ҳамдигарфаҳмии гурӯҳ фаро мерасад. баъди маслиҳати кӯтоҳ қарор додем ки ба ҳар сурат таваккал накунем. пойафзулҳоро кашида, почаҳои шимро боло карда ба оби дарё медароем. дар қадами аввал ҳис мекунед ки об чӣ қадар сард аст, мисли оне ки садҳо ададсозан ба поятон мехаланд ва гӯё табиат месанҷад ки оё мо воқеан барои кашфи зебоиҳои ноёбаш лоиқем. ниҳоят ба соҳили муқобил расидем. боз пойафзулҳоро мепӯшем ва бо қаноатмандӣ аз он ки 100-деро пушти сар кардем, роҳро идома медиҳем. чун дар пеш моро боз манзараҳои нав, роҳҳои пурсангу хок ва эҳсосоти нав интизор аст. мо ҳанӯз чанд сад метри дигар роҳ рафта ба болотари дарёча расидем ки мебоист ин ҷо боз оби сардро убур карда ба тарафи дигар гузарем. гӯё табиат мехост моро боз як маротибаи дигар имтиҳон кунад, вале акнун мо дигар бетаҷриба набудем. дигар на онҳое ки барои аввалин бор бо сардии об рӯбарӯ шуда буданд. таҷрибаи гузашта бовариамонро ба худамон бештар карда буд. назди соҳил расида инак медонистем ки дар куҷо ба онҳо такя кардан мумкин аст, куҷо лағжонаканд ва куҷо устувор. ҳар қадам бо диққат омӯхта шуд ва ҳамин тавр бо кӯмаки ҳамдигар мо аз болои сангҳо гузаштем. ҳоло боз як монеа паси сар шуд ва моро эҳсоси қаноатмандию фараҳ фаро гирифт ки бо муваффақият пеш меравем. лек нафаҳмида мондем ки моро ин роҳи начандон осон ба куҷо овардааст. манзараҳо тамоман дигаргуна, қуллаҳои сангину барфпӯш бо харсангҳои азим ба назар мерасанд. нигоҳи мо ба ин дарахти ҳайратовар қарор мегирад. он мустақим аз тарқиши санги бузург рӯидааст, намоди барҷастаи қувваи ҳаётбахши табиат. чунин менамояд ки худи ҳаёт новобаста аз монеаҳои сангин роҳ ёфта дарахтро ба боло ба сӯи нуру равшанӣ сабзондааст. аз ҳама ҷолибаш он аст ки ин манзара бозгӯи рамзии роҳи мост. ҳар қадар монеаҳо бошанд ҳам ҳаракат ба пеш ҳамеша имконпазир аст. дар ин ҷо мо ҷуздонҳоямонро гузошта роҳи худро минбаъд ба тарафи рост қад-қади дарё ба дохили тангии ду шахи бузург идома додем. баъд аз чанд қадам дарахтони сабзу тираву зарду сурх дар тангии ин ду шахи азими ғайриоддӣ боз ҳам зичтар шуданд. бинандагони азиз, то ба ин ҷо омадан аз нуқтаи оғози хатсайр мо зиёда аз 2.5 километр роҳро тай кардем ва бояд гуфт ки минтақаи патрӯи нав ки ширкати сайёҳии Дургард онро барои сайёҳони дохилу хориҷ пешниҳод кардааст, хеле ҳам зебо мебошад ва дар нисбати патрӯи ки мо дар нашри гузаштаи барномаи сайёҳии варзишӣ ба он ҷо сайру сайёҳат доштем, ин патрӯ низ ҷазобиятҳои махсуси худро дорад ва ҳоло бошад роҳи мо боз ба дохили анамин дарае ки то рафт тангтар мешавад идома меёбад. ҳамроҳи сайёҳон роҳро идома медиҳем ва мебинем ки боз моро аз пеш чӣ чиз интизор аст. меравем бо ҳам мебинем. дарае ки нури офтоб ба он кам мерасад нисбатан сард ва ором буд. ҳаво пур аз бӯи хоки тар ва майсазор атрофи дарёча. ҳар қадам дар роҳ эҳтиёткорӣ ва диққати зиёд додан барои дуруст қадам гузоштанро талаб мекард. хатсайри мо хеле гуногун ранг ва пур аз санҷишҳост. гоҳе роҳ моро аз миёни дарахтони анбӯҳ мебурд, гоҳе паҳлӯи ҷӯйбори мусаффо мегузашт, гоҳе лозим меомад ки бо эҳтиёт аз болои сангҳои лағжонак ва ё аз канори шахи азим гузашта, баъзан ҳатто аз дарёчаҳо ҷаҳида бо ёрии чӯбу банд ва кӯмаки якдигар болотар мерафтем. ҳар қадам эҳсоси сайёҳат ва нерӯю иродаро зиёдтар мекард, зеро ин роҳ на танҳо як хатсайри пиёдагардии варзишӣ, балки санҷиши устуворӣ, ирода ва ҳамдастии гурӯҳ буд. камила, яке аз ҳамроҳони мо, дар бораи таъссуроти бардоштааш аз сайёҳати пиёдагардии варзишӣ ба минтақаи патрӯи нав бо ҳаяҷон ва фараҳ чунин ибрози андеша намуд.
Меня зовут Камила. ман дӯстдори кӯҳнавардӣ ҳастам. Ростӣ бе ин шуғлам зиндагиамро ҳатто тасаввур намекунам. имрӯз мо ҷойи навро кашф кардем, Патру. Бениҳоят зебо аст. Ман ҳеҷ гоҳ қаблан дар ин мавзеъ дар фасли тирамоҳ набудам ва ин сафар аввалин буд. Шаршараҳо бисёр зебо, дар тамоми роҳ дарахтон оҳиста оҳиста ранг иваз мекарданд, аз сабз ба зарду сурх, аз тобистон ба тирамоҳ. Мо аввалин гурӯҳе будем, ки ба инҷо омадем. Саёҳат бо убури дарё оғоз ёфт. Баъдан аз дара гузашта ба миёни шахҳои бузург даромадем. Инҷо шаршараҳои зебо ба мо рӯҳу илҳоми тоза бахшиданд ва дарахтони сабзу зард гирду атрофро ором медиҳанд. Ҳама ҷо зебо аст. Ман он қадар зиёд акс гирифтам, ки қариб хотираи телефонам пур шуд. Агар имконият бошад, ҳатман дар фасли тирамоҳ ба инҷо биёед. Ин маконро бояд бо чашми худ дид. Зебоии онро аз тариқи навору телефон фиристода намешавад. По телефону его не передать. ва ниҳоят мо ба нуқтаи охири хатсайри имрӯзаи саёҳати пиёдагардии варзишӣ расидем. минтақаи Патру ҳоло аз мо дар масофаи ҳамагӣ 3 километр қарор дошт. бале, аз ин ҷо имкон аст ки роҳро дохили дара идома дода, ҳамчунин монеаҳои вазнинро убур карда ба Патру расем, вале барои ин ҳоло вақт нест. сайёҳон аз омадан ба ин макон хурсандӣ ва шодмонӣ мекарданд. ҳар лаҳза аксу навор мегирифтанд. баъзан барои гирифтани акси хуб лозим мешуд ки дар навбат истода дар пасманзари зебо аксу навор гирем. биандагони азиз, инак мо ба дидори яке аз маконҳои нав ва дидани дараи Қаратоғ дастёб шудем. ин ҳам бошад минтақаи нави кашф шуда барои сайёҳони дохили хориҷи мамлакат, Патруи нав мебошад. дар ин ҷо мо бо ҳамроҳонамон аз наздиктар ошноӣ пайдо намудем. дар бораи зебоии табиати Патруи нав суҳбат кардем ва аз таъсироти зебои онҳо воқиф шудем. ҷамшед солҳо боз дар Канада кору зиндагӣ дорад ва чанде пеш ба аёдати наздикон ба ватан баргаштааст. Я сам родом из Таҷикистона. ман худ зодаи Тоҷикистон ҳастам, вале чанд соли охир дар хориҷа будам. дербоз орзу доштам ки боз ба кӯҳҳои ватан баргардам. хушбахтона чунин гурӯҳи дӯстдорони саёҳатро ёфтам. чизи бештаре ки дар ин ҷо ба ман писанд омад ин аст, ки гурӯҳ ҳамеша чизи нав меҷӯяд, доимо дар ҷустуҷӯи маконҳои ҷадид ҳастанд ва ин хеле шавқовар аст. зеро сафар танҳо хурсандибахш нест, балки пур аз ҳодисаҳои ҷолиб низ ҳаст. мо бо ресмонҳо ба боло мебаромадем, меомӯхтем, таҷриба мегирифтем. мушоҳида кардам, ки имрӯз бисёр одамон омӯхтанд, ки чӣ гуна дуруст ба сафар омодагӣ гиранд, чӣ гуна ҳамдигарро дастгирӣ ва ҳамкорӣ кардан дар вақти саёҳат лозим аст. аммо бештар аз ҳама барои ман кашфи ҷойҳои нав хушоянд аст. зебоии кӯҳҳоро наметавон бо сухан баён кард. бояд онҳоро эҳсос кунед ва бо чашмони худ бубинед. роҳбалади мо Суҳроб, ки ин хатсайри муаллифи уст, дар бораи табиат, рангорангӣ, имкониятҳои истироҳату фароғат ва ҳавасмандии сайёҳон ба чунин маконҳои тамошобоб андеша ронда, таъкид намуд, ки саёҳати мо ҳанӯз тамом нашудааст ва ин бошад барои ҳамагон, ки шефтаи табиату манзараҳои ғайриоддии Патруи нав шуда буданд, хеле муҳим буд. Сегодня мы пришли вместе с небольшой группой. имрӯз мо бо гурӯҳ ба як макони нав омадем. намедонистем онро чӣ тавр номгузорӣ кунем. ниҳоят онро Патруи нав номидем. ин ҷо дар ноҳияи шаҳри нав ҷойгир аст. мо муддати дароз ҷустуҷӯ кардем то ҷойҳои наву ҷолибро барои саёҳат ва сайёҳон пешниҳод кунем.
дар тоҷикистон масъалаи ҷои зебо нест умуман вуҷуд надорад. ба ҳар кӯҳ, ба ҳар дараки равӣ ҳама ҷо зебо аст. аммо хубии ин макон дар он аст ки он аз шаҳр дур нест. ҳамагӣ 1.5 соат роҳ. дар оғоз мо бояд як дарёро убур мекардем ва аҳли гурӯҳ омода буданд ки инро анҷом диҳанд. баъд аз он ба даряи танг ворид шудем ки аз ду тараф бо шахҳои зебо иҳота шудааст. манзараҳо воқеан диданибобанд. дар ин ҷо чашмаҳои чуқур мавҷуданд ки тобистон барои шиноварӣ беҳтаранд. зимистон бошад, тамошои онҳо лаззатбахш аст. вале барои онҳое ки дӯстдори обозӣ дар оби сарданд, ҷои комилан мувофиқ мебошад. ҳам наздик, ҳам оби чуқур, ҳам барои саломатӣ ва устувории масъулият судманд. бинобар ин ба саёҳатҳои кӯҳии мо ҳамроҳ шавед. бо гурӯҳи мо ё бо гурӯҳи дигар фарқе надорад. муҳим он аст ки кишвари зебои худро бишносем. дар тоҷикистон ҷойҳои зиёд ҳастанд ки чашмро мафтун мекунанд ва яке аз онҳо патрӯи нав аст. мо ба ин ҷо на танҳо барои пиёдагардӣ омадем, балки барои сафари пур аз саёҳат ва таҷриба. дар баъзе ҷойҳо бо ресмон мебаромадем, дар дигар мавридҳо ба ҳамдигар кӯмак мекардем. пас аз роҳгардӣ бошад, ҷойи махсуси пикник интихоб карда, сихкабоби мурғӣ омода мекунем. аз ин рӯ ин сафарро метавон хатсайри гастросаёҳатӣ дар кӯҳҳо номид. ҳам табиат, ҳам саёҳати пиёдагардӣ, ҳам лаззати хӯрок. Приключенческий тур в горы. ҳамин тавр мо ба нуқтае ки ҷӯздонҳоямонро гузошта будем бозгаштем. рӯз ҳам нисф шуда буд. ин ҷойро барои истироҳат ва афрӯхтани оташу пухтани хӯрок интихоб кардем. ҳама бо ҳар кор саргарм шуд ва пас аз чанд соат сихкабоби мурғи мо ҳам омода гашт. воқеан ҳам истироҳату пухтани сихкабоб ва тановули он дар оғӯши табиат лаззате дорад нотакрор. пас аз ин мо тамоми ашё ва лавозимоти худро ҷамъ карда ба ҷуздонҳо гирифтем. мо ки дӯстдори табиат ва ҷонибдори экосаёҳат ҳастем, ҷойи истироҳату алавамонро аз партов тоза кардем ва чизе аз паси худ нагузоштем, то ин ки дара барои сайёҳони баъдӣ ҳамон гуна поку зебо боқӣ монад. сипас дар пасманзари кӯҳи барфпӯши дараи Қаратоғ як акси хотиравӣ гирифтем, то ин лаҳзаҳои зебо, нафаси тозаи кӯҳӣ ва эҳсоси ягонагӣ бо табиатро дар хотир нигоҳ дорем. бо чеҳраҳои пуртабассум ва каме хастагӣ, вале бо дилҳои пурфараҳ, бо таҷрибаҳо ва дӯстони нав баргаштем. ин саёҳат барои мо на танҳо як роҳпаймоии варзишӣ, балки як сафар ба дунёи эҳсосот, шодмонӣ ва ваҳдати инсон бо табиат буд. эҳсоси оромӣ, қаноат ва илҳоми зиндагӣ моро то дер боз ҳамроҳӣ хоҳад кард ва ҳар яке аз мо дар дил орзу дошт ки рӯзе боз ба ин гӯшаи зебои Тоҷикистон баргардад.